яке аз бахшҳои асосии иқтисодиёти ҷумҳурии Тоҷикистон ин соҳаи кишоварзӣ мебошад, ки имрӯз таъмини ҳадафи стратегии ҳукумат, яъне амнияти озуқавории мамлакат, таъмини сокинон бо ҷойи кор, содироти маҳсулоти кишоварзӣ ва воридоти андоз ба буҷети давлат асосан аз он вобаста мебошад. рушди ин соҳа аз мавҷуд ва омодагии техника вобастагӣ дорад, ки ҳамасола дар оғози мавсими киштукори баҳорӣ ҳамагуна техникаву мошиналоти кишоварзӣ дар хатти тайёрӣ гузошта шуда аз муоинаи мутахассисони соҳа гузаронида мешавад. дар ноҳияи Данғара ин чорабинӣ бо омодагии ҳамаҷониба ташкил гардид. масъулин ва дигар мутахассисони соҳа аз ин намоишгоҳ дида намуда барои пурра тайёр намудани ҳама гуна техникаи кишоварзӣ ба мавсими кишти имсола ба деҳқонон дастуру маслиҳатҳои муфид доданд. дар ноҳияи Данғара аз миқдори умумии 567 адад техникаҳои гуногуни соҳаи кишоварзӣ 467 адади он коршоян буда, 26 адади он техникаҳои тасмачархи шудгоркунанда мебошанд. аз 71 адад техникаҳои байниқаторӣ 66 тои онҳо омодаи кор буда, аз 454 адад техникаҳои нақлиётӣ 373 тои онҳо ба кишти имсолаи баҳорӣ омода мебошанд. тухми пошаки олоти муҳим дар мавсими кишт маҳсуб меёбад дар хоҷагиҳои ноҳия 67 адад мебошанд ва 51 тои онҳо аз ҷониби механизаторон таъмиру тармим гардида дар хатти тайёрӣ қарор доранд. баъд аз муоина ва тамошои техникаҳои кишоварзӣ масъулин бо барзгарон вохӯрӣ судманд доир намуда ба онҳо барои сари вақт ва босифат кишт намудани зироатҳои баҳорӣ маслиҳатҳои муфид доданд. дар охир ба механизаторони пешқадам ва деҳқононе, ки дар ин намоишгоҳ омодагии хуби худро нишон доданд, бо тӯҳфаву ифтихорномаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Данғара сарфароз гардиданд. Салоҳиддини Неъмат, Завқибек Абдурахмон, ноҳияи Данғара, ахбор.